Assalamualaikum bachako. Хостам як видео кунам оиди батли шнапс Марио. Ва дигар хабарое ки дар эпитоҷикӣ майда шидестан. И хабари фити шонем сиқати Искандара, яъне пеш Street Stars босс ози Street Stars Искандара. Оиди рафтани MEB ба Америка. Оиди бучай. Салом алейкум бародаро. Имрӯз 19 числа 09. Бародаро хад рафтем граница гузаштем омадем. Инам одамое ки печати фарши дӯстан 60-70 дона. Инам хе галочка мондаги ина 100%. Иншалло ба амр худо ина бародаро дигар ишина. 19 число ина миграсионка ина печатои мисол фарши задаги омадаги ягон проблема нестан ба амр худо 100% мезгарем бародаро меоем. Ина миграсионкаш хати ҳамаш хати ягон проблема нест ба амр худо. Иншалло занг занем комфорто хати иншалло ба амр худо браҷон мебарем меорем иншалло ба амр худо. Оиди батли ки бояд байни шнапс Марио шава. Бачи хеле хитон медонин и батлам ранги батли навик Марио расходи калон мешава ва фикр мекунам баха и батла монданияй лек мумкин определённи шартако бимона ки мисол нав бояд лайк мегирифт видео и барои вай ки чтобы уверен боша ки бисёр намесӯза. Аки нашод фоида метонем вообще гап назанем. Ки фоида вряд ли мегира. Мумкин оянда да бигира. Уже как серьезный организатор мешава, мумкин ягон компания серьезный муроҷиат кунав реклама бихара мумкин, но ҳозираштай хеле гап нест. Искандар трейдер ҳар рӯз дар телеграм шумора то $200 кор кардана ёд мета ва кадоме ки через силкаи мо медроя подписаться мекунад ва дар комментарияш менависа ки мо ай репортал омадем 100 сомон дар прямой эфир меташ. Барои ҳар рӯз қатиш $200 кор кардан марҳамат кунед дар телеграмаш подписаться кунед ва прямой эфирш дар чизе мега ҳамвора иҷро кунед. Барои бачако кадоме ки мехоҳад ки ҳамин батли байни Марио ва шнапс бишава марҳамат кунин ҳамчи условие ки дар канали барори кор астай ҳамвора иҷро кунин ва ҳамин батл ташкил шава вақтон охир роҳат мекунем батли Марио навика тамошо кардем кайф накардем ҳамин хеле чизора кардани форатон ки ҳар ҳафта ё ки ҳар моҳ ягон батли девона бинен ҳамо организатора шартоша иҷро кунем вай шуморо сум нагуфтай вай ҳеч нагуфтай просто гуфтай лайк монем сол поделиться кунем просмотр бигира чтобы ам мардакам камтара кайф бита ки зарар надисай барои ки любой кас вақте ки дар дурунаш медонад ки фоида намебинад зарарай кайфш наметавад ҳамин корро ташкил кардан ва ба харам исключения нест ва ишам агар смс голосования кунанд бо мегумтон ки баха ягон фоидаи калон намебинад агар ки шумо бигиниш ки ту барои фоида кора кардестай фоида намебинам лек агар ки дигар чизо фикр кардаиста бошен хай ман намедонам барои чи шумо у фикрро кардестен ҳам хеле шнапс тайёрае шнапс мехоҳад ки ҳамин батл шава ва барои ҳаму фикр мекунам тайёриша хуб дестай хак Марио нишон дод ки серьезно тайёрӣ мебина ё ки и батли қати навик принципиалниш буд батли номусакӣ меган ку ҳам хеле батл буд барои Мариора барои ҳаму хеле меган слишками баъд бисёр тайёрӣ дида буда қати шнапс ягон хел конфликт надора Марио а шнапс ҳам қати Марио ягон хел конфликт надора ягон вақт ба фикрам байншон даже ягон нофаҳмоиё шидагӣ нестанд и батл чисто ҳар душонда чисто барои чтобы на плаву мондан шуна мумкин ки Марио да и батл абсолютно дар кор набоша лек шнапса мумкин и батл барои боша ки чтобы хай қайқа огоҳ куна мухлисора ки хай марам ҳастам ҳаминҷода а барои ки чтобы конкретно огоҳ кунӣ ки ту ҳастӣ
бояд ягон батлча якине ки ҳама ждатш кунанд ва ҳозираш да ҳами батл ҳами хеле батл қатъи Марио ай. Барои чӣ? Барои ки Марио по голосованию SMS навика зад ва дар гузашта яке аз противникҳои ашадии Шнапс и навик буд. Ва вақте ки противники ашадита бизананд, Трамп хай бад метавонӣ чӣ кунӣ? Аҳози байни Шнапс навик дӯстиай ва чӣ хеле ки навик худаш гуфт Шнапс сахти бада, яъне навик боварӣ дорад ки Шнапс Мариора чапа мекунад. Хай рӯзои наздик барномаи ки меброя, барномаи навик меброя ва дар онҷа хеле суҳбат кардагиай дар канали худчай. Хеле суҳбат кардагиай, дар Мариорам ҷавоб додагиай ва бидороем ба тамошош кунен. Ана шуд фити Шон МС қатъи SS Искандар, яъне дар гузашта AKA меган дар гузашта, ёки ҳам боз машҳур буд also known at, ёки боз мешиносанандаш Street Stars boss. Қатъи вай уже диюм фитчай, я фитч қатъи бобои набот Шон МС Искандар буд ва инай диюм шай Искандар қатъи Шон МС. Якам трекшона гӯш кардам ништяк. Шон аёшиқиёш дайнам хеле трекош дураем. Сидои пирав кимчам гапое ки намёкои чанд паҳлуан да, як тир қатъи чандта гундушк мезанаку хеле чизоан. Барои аму Шон МС да хеле треко реально мезеба. Ошиқиёш ама яке хеле трекоша гӯш мекунам. Трекое ки ягон касе ягон гап мега, ягон дис мезана, ёки ягон проблема, дар бораи ягон проблема реп мехона зурай. Искандар боша маладец, ҳаракат кардестай, қариб ҳар ҳафта ёки 2 ҳафта пас навигарӣ кардестай, так как зиндагӣ ҳам зиндагиша пеш бурдестай, ҳам бо репшам пеш бурдестай, ҳамчу ҳозираш да баъди гузаштани Раҳматии Дибек ҳозир лидери SS Искандар ай. Агар мумкин дигар кас боша, ман намедонам, мумкин Малиш Лаки боша ё ягон кас дигар боша, лекин чӣ хеле ки Искандар хича нишон додестай, неформальный лидер меган ку, яъне неофициальный лидер ай. Официальный нестай, но янамуде чӣ дора ки по-любому барои Street Stars ягон гап фаҳмидаем бошӣ, бояд да Искандар муроҷиат кунӣ, ёки Искандар аз сторизош тамошо мекунӣ, мефаҳмӣ. Бисёриё дар сторизош Искандара савол метаванд ки ами Бастер бромадагиай Street Stars ё не? Бисёртар Искандар мега ки хича процент ва чӣ хеле ки рӯзои наздик бромада буди лейбли Force ва дар лейбли Force чӣ буд? Дар онҷа ҳамаи ами участникои лейбла нишон дода буданд суратошона ва дар сурати Бастер Street Stars несагия, яъне участник Street Stars, яъне ҳайати ай Street Stars, яъне Бастер ай Street Stars бромадагӣ нест бачаку. Кадоме ки ами савола намедонист, кадоме медонист, медонен хай бояд бурга бифаҳмед. Америка рафтани MB чӣ фоида дора барои репи тоҷикӣ? Ҳеҷ фоида надора. Просто бисёртар реперо хичонда бовар мекунанд ки як репер ки рафт, як репер ки бози ман боварӣ дорам ки MB сағираи якравай ва дар зиндагӣ ҳамаи чиро добиваться мекунад ва ин чиз барои реперо мотивация мешавад ки сдаваться накунанд, ҳаракат кунанд. Мисол худам да хеле мирғи дили мирдагӣ буд, вақте ки MB телефон кард гуфт авача гуфт хит ки ма да Америкаем та чиштай чимчко када ами гапуш мотивация шид мадам марам мехом ҳаракат кунам, ягон чӣ кунам, чтобы движение да бошам ва фикр мекунам дигар реперодам ҳамин чиз мотивация мета ва чӣ хеле ки қайд кардагим ҳама вақт ва бо қайд мекунем дар репи тоҷикӣ як макон дар корай, як пример дар корай ки чтобы дигар реперора заводид кунем ва ҳам хеле ҷо бояд боша. Кадоме ки аз ӯҳдаи ҳамин чиз меброя, кадоме ки зурш мераса, ҳам хеле ҷоро ташкил кунем. Я офиси калон ташкил кунем, 5-6 та монтажёр бигирем, 3-4 та чи оператор, чтобы реперо биён дар онҷа корошона буд кунанд. Ҳо шумо сум фоида намебинед, не ки реп аз зинда мекунед, через реп сум меоядтон, бихоҳед нахоҳед сум меояд. Вақте реп зинда шид, спонсоро зинда мешаванд, хай бо движение зур мешавад.
برای همون کدومی که بیزنس کنی مرحمت نه یک بیزنس پروژه شموده. سلامت باشین بچه اکو. یگان سوال باشه مرحمت کن سوالات نبتین. با سوالاتون جواب میتونم. فکر ما در برای اپریلیونی وضعیت و اپریلیون رویدادهای رپیتولوژیکی میگم. خیر.